салому алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. Имрӯз 26 марти соли 2024 мебошад. Қарор дорам дар ҳавли худам ва имрӯз ман анорро кам-кам обрезка кардаму, яъне ки кам-кам буридаму ба шакл дароварда, наркинҳояшро аз бехаш бурида, қаламча карда шинондам. Ва барои шинондан мо чӣ кор кардем? манам хеле як траншеча кандам, дар онаш хоки сиёҳ, хоки тагашро буровардам, хоки сиёҳ. онҷо пури пурро омада, дидед? анамҷа ман ҳамун ҳезуму чизи бошад амҷа мепартовам, ана ҳамаш пуру мешавад ва аз ҳамун пуру гирифта партофтем, инҷо хока сиёҳ кардем. мадате. Ва баъд ман ҳамин хел 40 сантиметр буридем. ва ҳозир ҳаминро мо дохили хок шинондем. ана ҳаминҷоашро ана ки шинонид. ҳамин хел гирифта 20 сантиметрашро, қариб 30 сантиметрашро зери хок кардан дар кор. хоки мо нам аст ва инҷа тобистон бисёр об додан дар кор ки имсол ин гирад. ман ин анори худамро қаламча кардам, ниҳол мекунам, чунки ин анори ман бениҳоят анори бомаза аст, ширин аст ва соли гузашта 100 дона доштам, ҳамаш ба фурӯш рафт. ва боз ман намедонам ягон 60-70-80 та дига карда истодагиам. худо хоҳад меваи ин анорро ман ба шумо нишон медиҳам. тирамо худо хоҳад насиб бошад ва агар ба шумо ҳавай маъқул шавад, омада аз ман ҳамин ниҳолашро харидорӣ мекунед. ана ин тарзи аз қаламча парвариш намудани ниҳоли анор мебошад. ман ҳар сол ҳамин хел мекунам ва ҳар сол нағз нашонамо мекунад. мана дидед? ангурам ҳамин хел мешавад, анҷирам ҳамин хел мешавад, анорам ҳамин хел мешавад. боз чӣ мешавад? себ ин хел намешавад. дигар ҳамин се намуд дарахтро медонам ки ҳамин хел мешавад. ва ин траншечаро камтарак ҷои об мондамам, пастар кардам инҷашро. доим тобистон пури об мекунам. тобистон ҳар як дурӯзпас ҳаминҷаро ман об метиҳам, ҳаминро пури об мекунам. ва худо хоҳад натиҷаашро боз тобистон вақте ки барг кардан шурӯъ кард, баъд аз 2 моҳ, 1 моҳ 2 моҳ ман ба шумо боз нишон медиҳам ки чӣ хел ба барг кардан шурӯъ кард. ана ин тарзи тайёр кардани дарахти анор аз қаламча. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед.